зубори тифли 7 солае ки дирӯз дар ютуб канал ва инстаграми худ нашр карда будем маҳкам кардем. медонем барои чӣ? саховатманд касест ки дунёро барои дигарон осон месозад. саховат дороиро кам намекунад, балки баракат медиҳад. ятиму маъюберо дастгирӣ кун, зеро дасти онҳо ба осмон меравад, дуояшон ба даргаҳи худо мерасад. ҷаннати беморони рӯҳию камақлу девона дар дунё ваъда дода шудааст. соҳибкоре ки ба мардум кӯмак мекунад, сармояи асосии худро на дар пул, балки дар дуои мардум меёбад. ҳамватанони азиз, мо бо кӯмаки шумо як маъракаи хайриявиеро барои сохтани хона ба як кӯдаки маъюб оғоз карда будем. бо шарафу саховатмандии соҳибкори ватанӣ ки доим дар фикри ободкорӣ ва кӯмак ба ниёзмандон аст, партави инсондӯстонаи пешвои муаззами миллатро пеша гирифта, пешсафӣ карда кӯмаки аввалин дараҷаи худро ба ниёзмандон мерасонад. ин шахсият тамоми хароҷоти сохтмонро ба уҳда гирифта ва хост ки зубор маҳкам шавад ва мо рафта ин хонаро сохтаву ба ин маъюб бисупорем. ҳамин ҳавлӣ аст ки уш қай соҳибиш дигарайна ҳаминҷа шай фақат дисотиб ҳавлиш мемиш. ман шахсан аз номи худ ва аз номи падару модари ана ҳамин тифли маъюб миннатдории худмона мерасонем. барои ҳамаш аз шумо миннатдор ҳастем ва бигзор худованд дар касбу коратон баракат ато кунад ва умратонро дароз гардонад. ин амал нишон медиҳад ки то ҳол инсоният, раҳму шафқат ва эҳсоси ватандорӣ зинда аст. умед дорем ки дигар соҳибкорони мамлакат ба мисли исмоили маҳмадзоҳир, абдураҳими кулоби, раҳими ғармӣ, ҳоҷи маҳмуд ва дигарон ки ҳамеша талош мекунанд барои ободкории кишвар ва дасти маъюбону камбизоатҳоро мегиранд, рӯ биёранд. обод кардани хона барои як маъюб обод кардани садҳо дил аст. худо касеро дӯст медорад ки мардумро дӯст дорад. некиро ба мардум бикун ҳатто агар хурд бошад, зеро худо онро бузург месозад. саховатмандӣ нишонаи одамгарӣ ва имондорӣ аст. агар мехоҳӣ фарзандонат дар оянда хайр бинанд, имрӯз ба фарзандони дигарон хайр кун. худо ҳамаи некандешонро нигаҳбон бошад. мо корро аз фардо шурӯъ мекунем. вақте ки ба итмом расид, ҳатман як навори дигар кардаву ба ҳамаи шумо хоҳем расонид. бори дигар аз самими қалб миннатдории худро ба шумо бародар мерасонем. ташаккури зиёд.